албатта ҳамагон барфро ки дорои асосии фасли зимистони сафедпӯш аст аз ҳар ҷиҳат дӯст медорем. Агар яке онро барои сафед буданаш ки рамзи покизагӣ ва бахти сафед аст дӯст дорад, нафари дигар бошад барфро барои сардию нишони оғози соли нав буданаш меписандад. Бинандагони азиз, ин навбат мо ба шумо оид ба аҳамияти иҷтимоӣ ва экологии барф маълумот хоҳем дод. аввалан барф яке аз манбаъҳои асосии обу пирях ва нигаҳдорандаи ҳаёти зинда буда ба хоҷагии халқ таъсири мусбат мерасонад ва барои паҳн гаштани бактерияву вирусҳои гуногун монеъ мешавад. дар бисёр қисматҳои ҷаҳон борон шакли асосии боришот аст ва бинобар ин манбаи асосии об мебошад. аммо дар минтақаҳои хунук ва баландкӯҳ шакли асосии боришот барф аст. аз ҷумла дар тоҷикистон ки сарзамини кӯҳсор ва аз ҷиҳати захираҳои об дар минтақа дар ҷои аввал меистад, ҳам боридани борон ва ҳам боридани барф ба манфиат буда сатҳи экологии кишварамонро баланд мебардорад. барф дорои хосияти гармӣ нигоҳдорандагӣ мебошад. аз ин рӯ аксаран онро кӯрпаи замин низ мегӯянд. ҳангоме ки дар фасли зимистон ҳаво аз сифр поин мефарояд, бисёре аз зироатҳо, гулу гиёҳҳо ва решаҳои дарахтонро сармо мезанад. барф бошад ба ин монеъ гашта ҳарорати заминро мӯътадил нигоҳ медорад ва онро барои кишти баҳорӣ омода менамояд. яъне пӯшиши барф ба равандҳои табиӣ таъсири назаррас дошта аҳамияти бузурги иқлимӣ дорад. набудани барф дар боғҳо на танҳо аз сабаби зиён расонидан ба решаҳо хатарнок аст, балки дар сурати набудани барф хок то 2 ва ё зиёда метр ях мекунад. решаҳои растаниҳо бошад аз хоки яхкарда оҳиста рутубатро мегиранд ки ин инкишофи минбаъдаи онҳоро боз медорад. вақте ки барф дар фасли баҳор ва аввали тобистон об мешавад, он ба об барои обёрӣ мубаддал мегардад ки ин ба манфиати деҳқонону боғдорон аст. ҳамагон медонем ки миқдори зиёди барф метавонад ҳаёти ҷомеаро халалдор карда ба фаромадани тарма, шикастани шохи дарахтон боис гардад. дар фасли зимистон барф ҳамчунин ба кори нақлиёти заминӣ, корхонаҳои саноатӣ ва иншоотҳои сохтмонӣ таъсири манфӣ мерасонад. бинобар ҳамин ҳам ҳангоми тарроҳии иншоотҳо сарбори барф дар сақфҳои биноҳо ба назар гирифта мешавад. ҳамчунин маблағҳои зиёд барои тоза кардани барф дар шаҳру ноҳияҳо ва роҳҳои оҳан сарф мешаванд. қадамзанӣ дар роҳравҳои барфпӯш дар ҳавои тоза пеш аз кор хеле муфид аст. бахусус ин барои нафарони фарбеҳ тавсияи хуб мебошад. инчунин ранги сафеди барф асабҳоро ором, рӯъро болида ва хотираро беҳтар мекунад. ҳамин тавр, агар шумо хоҳед ки аз фикрҳои манфӣ халос шавед, ба сайри манзараҳои барфпӯш равед, зеро фасли зимистон воқеан ҳам табиати афсонавӣ дорад.